Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда ай мо билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум, бошен ҳама вақт сарбаланди Хонавобод. Аэропорти Дамадед вада қарор дорем. Хостем ай нарх навои билетҳо шуморо камтарак хабаррасон кунем, барое ки охири вақтҳо ду рӯзи охир занг мезананд. Мегӯянд ки бародар дар видеотон билета арзон мегӯянд, вақте зангтон мезананд қимат мешавад. Хостем бирасонум ки ду рӯзи охир билет қимат шидеста, яъне ки рӯз ба рӯз вақт соат ба соат қимат шидеста. Ай сабабе ки чанд қай ки билета бисёр бигиранд, ҳамон қадар қимат мешавад ва айни замон бигем бисёр рафтестиян ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон. Мисол чихел ки пеш 4000, 5000, 6000 мегирифтем, ҳозир боша фарқ дорад ва ё қиматаш дагия ва нарх навора шумо да мерасонум ва бародарое ки билет доранд имрӯз якамтар мепурсем шуна. Москва душанбе ай 9000 рубл то 10500 рубл, Москва Кулоб ай 7500 рубл то 9500 рубл, Москва Хуҷанд ай 11000 рубл то 13700 рубл, Москва Бухтар аз 8200 то 10800 ки чихел ки видеои пеша тамошо мекарден ҳамаи билетҳо 4700, 4500, 5000 буданд. Ай душанбе Москва аз 19500 то 25000, Кулоб Москва ай 19000 то 22500, Хуҷанд Москва ай 20000 то 20500 рубл, Бухтар Москва аз 19000 то 25000 рубл. Ва нафарҳое ки барои граница перескат кардан мепурсанд, барои документошон тамом шудагӣ бояд раван биёянд, бигем як рӯз дар назар дорем ки як рӯз бираванд, як рӯз биёянд. Ташкент, Армения ва Турсия рӯй мекунем ки Ташкент ай 23000 то 40000 рубл ки 40000 дастрочнишай 23000 охирои июнда бигем, яъне ки барвақт мегиранд, арзонтар меғалтад. Армения шаҳри Ереванаш ай 25000 то 36000 рубл, Истанбул ай 33000 то 48000 рубл, яъне ки Истанбулдам рейсҳои нав мондан. Ба ҳар ҳол қиматай чем ай пешина ки 17-18 дам рӯй мекардем, ҳозир ӯ вақтҳо нестай, ӯ нархҳо нестай. Ва и бародароям мепурсем, мебинӣ акаҷон бахшиш. Салому алейкум, хубите инҷи акаҷон? Ин видеоро монтаж мекунам, дасти чап мешава, хаиша чанд бор гуфтагиам. Ай Москва Кулоб парвоз дори акаҷон? Бале, бале ака. Билета чанқа хариди ака? Билет 9371 рубл. 70 рубл дам хел. Чанқа пешака? Ма дина харидам, имрӯз мерам. Дина хариди барои имрӯза. Бале. Яъне ки пешам тамошомон мекарди ки билет 5-6000 буд. Пеш 5-6000 ҳозир қимат шидиса. Бале акаҷон. Ва ҳозир ҳамин ҷан харидиса қимат шидиса. Бале акаҷон. Ва омади аэропорт, проверка документ чӣ буд ака? Проверка ҳичи проверка нест ака. Ягон шам спокойно дромем. Намҷа сукуна рӯй ки намҷа гаштесем майда. Бале акаҷон, худмона тамошо мекарди? Албатта ма подписчики канали худатам ака Аблотеҷе. Мо 100% подписчикем бачаҳои конива Аблотеҷеро дастгирӣ мекунем, лайка мебонем. Бачаҳои Сардшима, бачаҳои Шуробод ҳама ба пеш. Фақат лайка ҳамин биза шатақати биза. Бачаҳои Нивастрой ба пеш, Нивастрой ба пеш. Ё чӣ кор кунам акаҷон? Инам хел акаҷон. Мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ? Мардуми муҳоҷир ҳама зинда бошен, ранги мори Худованд билетотона бигирен, рост полёт ба Тоҷикистон. Тоҷикистон ба пеш. Ҳама зинда бошен, мардуми муҳоҷир ба пеш. Гап нест. Якарам я пурсем. Майли ака. Я миёй акаҷон. Салому алейкум. Салому алейкум. Гуфтам билет дори акаҷон. Бале. Қатъан бародар якҷоя харида будем? Бале, бале. Ҳамун нарх ака? 4300 гирифтаги. 4300 гирифтаги. Худод яъне ки пештар. Пеш гирифтем, як ҳафта пештар. Як ҳафта пештар мисол ҳамин нархҳо буданд. Ҳозир қимат шида. Ҳозир ака разница мекунда. Видеомон ҳамира расонданае ва барои мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир чӣ меги ака? Худо хай беғбол шуна кана. Фор бора давом тан. Кадом шихона равай, марамад ина. Пеш хонашон бора. Ма пеш фарзанд зана гулакшон, падар модар. Проверка чӣ буд акаҷон? Проверка те инҷа проверка нест. Спокойно намиёй мегарди. Хай ҳама вақт Худованд нигаҳдор боша. Ҳамун я лайка буҷи қанохи. Дастгирӣ кино, лайка камитарира навиштан бигем. Бародара дастгирӣ. Аблотеҷе доим ба пешай. Бо ба пеш полни газуй карочи. Бачаҳои Нивастрой ҳамара Аблотеҷе лайк. Лайка ба шата.
боше ҳаматон паноҳи аллоҳ гап нест.